ҳамчун дар ҳамин муассисаи давлати марказӣ чароғи ҳидоят ҳам ба ҳайси ҳамширӣ тиб шуда кор мекунам. Духтаронамон аз сабабе ки ятиману ним ятимаанд бисёр ба сабаби стресс, мондашавӣ, асаби омада, зоб бисёр мешаванд. ба ҳисоби бисёр фикр кардани стресси сахт доранд. дар муассисаи давлати марказии таълими чароғи ҳидоят беш аз 4 сол мешавад, соли панҷум мешавад ки ман кор фаъолияти худро давом дода истодам. Ман бисёр хушбахт ҳастам ки дар ин муассиса кор мекунам ва бо духтароне ки дар муассисаи мо духтароне ҳастанд ки ниёз доранд ба фанҳои омӯзишӣ. Донишҷӯ духтарон метавонанд биёянд дар инҷо дарсҳои иловагӣ омӯзанд ва дар равиши ҳамин омӯзиши дарсҳошон чӣ мушкилие ки доранд мо ҳал мекунем. мо медонем ки мо ҷои падар модарро ҳеҷ вақт гирифта наметавонем, лекин мо ҳамчун зан, ҳамчун модар кӯшиш мекунем ки каме ҳам бошад, диҳем сараш онро сила кунем ва ҳар сол 2 маротиба рафта аз амон журнали рафти дарсошон давомот аз ҳамаш шинос мешавему. Агар ягон мушкилие омада бошад ки спорида наметавонанд, мактуб мекунем. Агар духтаре ки фарз кардем ятими кул аст, вақте ки духтар баъд аз синфи 9 мебиёяд ба коллеҷу ба ягон донишгоҳ донишкарда дохил мешавад ва хатм мекунад ва ҷои рафт надорад, мо то он даме ки он духтар роҳу равиши зиндагии худро наёбад, то он даме ки оила барпо накунад, мо маҷбур ҳастем ӯро дар ин ҷо манъ кунем, дар ин ҷо таълиму тарбия диҳем ва ҳатто мо метавонем аз рӯи ҳамон ихтисосе ки вай хатм кард дар ин ҷо бо кор таъмин кунем.